салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба дарси 35-уми забони англисии мо. пеш аз оғоз кардани дарси имрӯза агар ба канал обуна нашуда бошед лутфан обуна шавед, ба навор лайк гузоред, барои беҳтар кардани сифати дарсҳо фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед, ин наворро ба дӯстон ва наздиконатон равон кунед ва барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. чун ҳамешагӣ дарси имрӯзаро низ бо quote of the day яъне сухани рӯз оғоз мекунем ва сухани рӯзи имрӯзамон яке аз беҳтарин суханҳо аст ва он чунин аст: Seek knowledge from the cradle to the grave by Prophet Muhammad. тарҷумааш ба забони тоҷикӣ мешавад: зигаҳвора то гур дониш биҷӯ. сухани ҳазрати муҳаммад. Seek мешавад ҷустуҷӯ кардан, knowledge мешавад илм ва ё дониш, cradle мешавад гаҳвора, grave мешавад қабр ва ё гур. New words калимаҳои нав: time вақт, date таърихи рӯз, day рӯз, night шаб, week ҳафта, month моҳ, year сол, yesterday дирӯз, today имрӯз, tomorrow пагоҳ, Monday душанбе, Tuesday сешанбе, Wednesday чоршанбе, Thursday панҷшанбе, Friday ҷумъа, Saturday шанбе, Sunday якшанбе. ва дар ин ҷо якчанд савол аст. What's the date today? имрӯз кадом рӯз аст? агар шумо таърихи рӯзро пурсиданӣ бошед, ҳам рӯз, ҳам моҳ ва ё ҳам сол, ин саволро мепурсед. What's the date today? имрӯз кадом рӯз аст? агар соатро пурсиданӣ бошед, мегӯед What time is it? соат чанд аст? агар моҳро пурсиданӣ бошед, мегӯед What month is it? кадом моҳ аст ва ё ҳоло кадом моҳ аст? агар рӯзҳои ҳафтаро пурсиданӣ бошед, мегӯед What day is it? имрӯз кадом рӯз аст ва ё кадом рӯз аст? агар солро пурсиданӣ бошед, мегӯед What year is it? кадом сол аст? дар ин ҷо дарси навбатии мо ба фарҷом мерасад ва агар ба канал обуна нашуда бошед лутфан обуна шавед. барои дастгирӣ кардани мо ба навор лайк гузоред, фикрҳои худро барои беҳтар кардани сифати дарсҳо дар шарҳҳо нависед, дӯстон ва наздиконатонро аз наворҳои мо бохабар намоед ва барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. аз ҳамаи шумо барои тамошои наворҳои мо то охир миннат дорем. лутфан бо мо бошед ва бо мо забони англисиро осон ва ройгон омӯзед.